Приходят, уходят, что с стороны Талибан, что там, может, правительственные войска, афганские войска. И Вот. тогда Никаких поводов для беспокойства нету. Спасибо. И тогда Никаких. еще второй вопрос. Вот, Пожалуйста. Намечаете ли вы руководство Генеральной прокуратуры, в конце концов, у вас будет когда-нибудь заместитель женщина? Спасибо. Гендерный баланс будет прозрачным? Заместитель женщин? Невозможно это или что? Ну, Чӣ қадар занҳо кор мекунанд дар прокуратура? Так. Марҳамат, Сардор. Шумораи занҳо дар мақомоти прокуратураи Ҷумҳурии Тоҷикистон, агар коргарои фаъолият ба эътибор гирем, 58 нафарро ташкил мекунад. Бо назардоште ки бар хизмати давлатӣ занҳо ҷалб карда шуданд, онҳо зиёда аз 200 нафар мебошанд. Ҷамол Абдулҳай аз рӯзномаи Паёми Душанбе. Дар амри нишасти матбуотӣ иштирок мекунам. Аввал ба шумо, ҷаноби прокурор. Ма падару модарон ин қонунро бо хубӣ дарк карданд, оне ки падару модар агар худаш Қайд намуд, ки ҳанӯз ҳам дар сатҳи риоя ва иҷрои қонунгузории замин қонунвайронкуниҳо ҷой доранд. Дар ин самт 1638 санадҳои эътиноии прокурорӣ бароварда шуда, нисбати 2949 нафар шахсони масъул истеҳсолоти интизомӣ, парвандаҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва 704 парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, 610 гектар қитъаҳои замини худсарона ишғолгардида ба ҳолати аввала баргардонида шудааст. Дар самти назорати риояи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд мақомоти прокуратура диққати асосиро ба ташвиқу тарғиб, фаҳмонида додани моҳият ва муҳтавои қонуни мазкур дода, 1751 суҳбату вохӯриҳо интизомӣ, моддӣ ва маъмурӣ кашида шуда, 994 нафар, хоб, нисбати Раёсати назорати қонунӣ будани санадҳои судӣ ба парвандаҳои ҷиноятии Прокуратураи Генералӣ дар соли сипаригаштаи 2014 судҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати панҷ нафар ҷазои истисноии якумра маҳрум сохтан аз озодӣ таъин намуданд, ки ҳукмҳои судӣ ба қувваи қонунӣ даромаданд. Як ҳукми судӣ дар шаҳри Душанбе нисбати Корчин Дмитрий ва Чайкин Дмитрий бо як парвандаи ҷиноятӣ нисбати ду нафар, дар суди вилояти Суғд нисбати Абдуллоев Бахтиёр якта ва дар суди вилояти Хатлон нисбати ду нафар, нисбати Сатторов Намозалӣ ва Тишаев Умед, ки онҳо куштор, одамкушӣ бо ҳолатҳои вазнинкунанда содир намуданд. Панҷ ҳукм, чор ҳукми судӣ нисбати панҷ нафар, ки ҳамаи ҳукмҳо ба қувваи қонунӣ даромаданд. Чанд нафар ҳастанд дар зиндон? 58 гуфтанд. Якумроҳо дар зиндон будагиша. Марҳамат. Сардори шӯъбаи назорати иҷрои қонун дар муассисаҳои ислоҳӣ Пирак Раҷабзода Қурбонович. Вобаста ба он шахсоне, ки ба ҷазои ягонра маҳкум карда шудаанд, албатта, ин нафарон ҳастанд дар муассисаҳои адои ҷазо, лекин шумораашонро ман аз гуфтани шумораашон худдорӣ мекунам. Мо ҳама маълумотҳоро ҳаст, маълумотҳои сири давлатӣ дошта, мо ҳама маълумотҳоро ба мутаассифона Як муҳлати ҷазояш қариб зиёда аз як сол боқӣ мондааст. Адои ҷазояш, бо адо кардани ҷазо аз адои ҷазо озод кард. Марҳамат, боз ки. Мо ҳеҷ вақт роҳи масъала ҳалли масъала намекунем. Бояд водор кардан накор 14 ҳозир 152 падару модар танҳо барои монеъ шудан барои гирифтани таҳсилоти илмии асосӣ парвандаи ҷиноятӣ Ҳамчун гурӯҳи экстремистӣ эълон шуд ва баъдан дар охирин суҳбате, ки бо директори Маркази тадқиқоти стратегии ҷумҳурӣ доштам, бо рафиқ Холиқназаров, онҳо гуфтанд, ки умуман дар ҷумҳурӣ зиёда аз 20 000 Салафӣ имрӯз вуҷуд дорад. Ин мувофиқи онҳо гуфтанд, ки мувофиқи вай аст, маълумотҳои дақиқ нестанду ба ҳар ҳол ҳамин хел мувофиқи гуфтуҳо. Хуб, оё дуруст аст, ҳамин қадар вуҷуд дорад ва чӣ қадар? Вобаста ба равияи динии салафия чунин маълумот метавонем ба шумо пешниҳод намоем, ки бинобар сабабе ки имрӯз нишасти матбуотӣ оид ба фаъолияти мақомоти прокуратура дар соли 2014 баргузор гардида истодааст, ман метавонам гӯям, ки дар соли 2014 нисбати 14, бахшиш, 15 нафар аъзоёни равияи динии салафия бо дар доираи ҳашт парвандаи ҷиноятӣ 15 нафар ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудааст. Як чизи равшанӣ андохтаниам, ки онҳо барои содир намудани ҷиноятҳои мушаххас ба ҷавобгарӣ кашида шуданд, яъне барои содир намудани, фарз кардем, ҷинояти пешбинӣ кардаи моддаи 189, яъне барангехтани кина, адовати нажодӣ, динӣ ва ғайра ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шудааст. Доштам якум савол ин ки маъмулан онҳое ки додситони кул мешаванд, бо дасту дили пок гӯем ба кор шурӯъ мекунанд ва баъд аз 3-4 сол онҳоро аз ба истеъфо ба қавле мефиристанд. Хуб, чаро чунин аст? Ба фикри шумо, масалан, айб дар кресло аст ё ин ки худи одамон? Ва агар ки, масалан, шумо баъди чанд сол аз вазифа рафтанӣ шавед, ба чӣ шева мехоҳед ки аз вазифа равед? Қисми яки савол. Умуман, агар эътибор дошта бошед, вақте ки ман дар васоити ахбори омма дар бораи аз вазифа озод кардан ҳар хел тавре мегӯям, формулировка аст. Албатта, ин ваколати ҳамон нафаре, ки ба вазифа таъин ва аз вазифа озод карданро дорад. Дар ин ҷо агар мо аз ваколати президенти кишвар гӯем, ҳаст ҳамин хел агар фармоное, ки бинобар ба сабаби ба кори дигар гузаштан мешавад, бинобар ба нафақа баромадан, ҳатто агар дар мавриде ки бинобар сабаби камбудиҳо нафарро аз вазифа озод кунанд, бинобар ҷой доштани камбудиҳо, ин хел агар эътибор дошта бошад, ҳамин хел чизо ҳаст, тавре мегӯям, асоснокунии ҳамон фармон. Албатта, нафар, тавре гуфтем, ки вазифаи прокурори генералӣ агар конкретӣ дар назар дошта бошад, ин тибқи қонунҳои кишвар, хусусан сарқонуни кишвар, моддаи 69, 5 сол муқаррар шудааст. Муддати 5 сол ба вазифа таъин мекунанд прокурори кишвар. Ба вазифаи прокурори генералӣ таъин намудан ин ваколати президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва мо хизматчии давлатӣ мебошем. Моро таъин кардан, мо ба иҷрои вазифаҳои бевоситаи худ шурӯъ мекунем ва кӯшиш мекунем, ки дар иҷрои вазифаҳо ба камбудиҳо роҳ надиҳем ва боварии баланди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистонро нисбати мо барои таъин намудан ба ин вазифа албатта сазовор бошем. Ташаккури зиёд. Ҳар як кас мехоҳад, ки бо шеваи хуб равад. Марҳамат. Аксаран, масалан, фарзандони прокурорҳо факултаҳои ҳуқуқшиносӣ тамом мекунанд ва дар прокуратураи ин ё он ноҳия ё шаҳр кор мекунанд ва ин як сулолаи прокурорҳоро, яъне, ба вуҷуд овардааст. Шумо ба ин падида, яъне, чӣ кор карданӣ ҳастед? Назари шумо? Ман дар бораи сулолаи прокуророн хабар надорам. Хоб, умуман ин мафҳуми сулолаи прокуророн барои ман мафҳуми номуайян аст. Ҳам ба ин савол марҳамат, сардори раёсати кадрҳо, агар ягон чӣ гуфтанӣ бошед, марҳамат. Ин хел мафҳум ба назарам дар мақомоти мо ҷой надорад, лекин ҳастанд, ки кор мекунанд. Вай мактаби олиро тамом кардааст, ҳуқуқи дар кадом як вай ташкилот набошад, ҳуқуқи кор карданро дорад. Дар асоси тақсимот ба ҳамин ҷо ба кор равон карда шуда бошад, агар вай ба кор қабул карда шудааст. Ин хел ки фақат прокурорҳо фарзандои худашро қабул кунанд, хел мафҳумҳо ҷой надорад. Парвандаи ҷиноятӣ тафтиш шуда, боздошта шудааст барои муайян накардани шахсе, ки ин ҷиноятро содир кардааст, ва корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ вобаста ба ошкор намудани ҳамин куштор идома доранд. 69 миллион, қади 70 миллионе ки палати камбудиҳое ки ошкор карданд, ба прокуратураи генералӣ 25,9 миллион сомонӣ. Нисбати 32 нафар аъзоёни ин ташкилот дар маҷмӯъ нӯҳ парвандаи ҷиноятӣ оғоз маврид тафтиш карда. Ҷавоб мешавад, бо касалии рӯҳӣ гирифтор мешавад, ин кор амалӣ мекунад. Ҳарчанд мегӯям, ки ҷиноят бояд дигар ки дар ятимхонаи рафиқӣ падару модари вай давлат буд. Давлат давлат накард, маҳбус рафт. Ман рафта бояд муддат ки бояд тарбия кардан дар ба дигар давлат. Пешгирӣ дар намуди ҳабс пешакӣ интихоб карда шудааст ва айни ҳол ӯ дар ҳабс пешакӣ қарор дорад. Ӯ барои содир кардани як қатор ҷиноятҳо, аз ҷумла нисбати Ибрагимов Мақсуд парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст бо як қатор моддаи кодекси ҷиноятӣ, аз ҷумла иштирок дар ташвиқоти экстремистӣ, ва нисбати ӯ, чӣ хеле ки қайд кардем, чораи пешгирӣ интихоб карда шудааст ва айни ҳол дар маҳбас мебошад. Парвандаи ҷиноятӣ нисбати ӯ дар тафтиш қарор дорад дар тафтишоти Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Вай дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ва ба ҳабс гирифта шудааст. Вай дар шаҳри Душанбе, нисбат ба дар инҷо чораи ҳабс интихоб карда шудааст. Халифазода Муҳаммадризо, сардори Риёсати назорати иҷрои қонунҳо дар мақомоти корҳои дохилӣ ва назорати маводи нашъаовар. Марҳамат чинед. Ҷамшед, сардор раёсати тафтиши парвандаҳои ҷиноятӣ, махсусан муҳим прокуратураи генералӣ. Вобаста ба ҳодисаҳои 21 майи соли 2014, ки дар шаҳри Хоруғ содир шудааст, парвандаи ҷиноятӣ айни ҳол пешбурдаш боздошта шудааст бинобар эълон намудани кофтукови 14 нафар айбдоршаванда. Бо сабабҳое ки вазъи сиёсӣ ҷамъиятӣ бозам мунташарида шавад, ин парванда айни ҳол боздошта шуд ва дигар вобаста ба ин парванда ягон маълумот дода наметавонам. 14 нафар аз кормандоне, ки ҳамин ҷиноятро содир карданд, онҳо интизомӣ нестанд, шахсоне, ки ҷиноятро содир карданд, шаҳрвандони шаҳри Хоруғ. Давлатҳои Сирия, Ироқ ва дигар давлатҳои хориҷӣ. Чунин гуфтанӣ ҳастем, ки дар соли сипаригаштаи 2004 нисбати чунин ашхос 41 парвандаи ҷиноятӣ нисбати 85 нафар оғозу мавриди тафтиш қарор гирифтааст. Ин маълумотҳои расмӣ мебошанд. Қисми зиёди ин парвандаҳо нисбати шахсони иштироккунанда ғоибона оғоз карда шудааст, зеро ки онҳо дар Тоҷикистон қарор надоранд. Шумораи умумӣ? Онҳое ки, масалан, ҳоло парвандаи ҷиноӣ алайҳи дар Тоҷикистон ҳам ҳастанд, ба ҷуз аз ғоибона ҳастанд. Ба ҷуз аз ғоибона ҳастанд. Ҳамагӣ шумораи дар соли 2014 оғоз шудааст нисбати 85 нафар. Қисми аз онҳо, қисми зиёди аз онҳо ғоибона нисбатшон оғоз шудааст, бинобар ба даст омадани маълумотҳои дақиқ оиди иштироки онҳо дар ин ҷангҳои ғайриқонунӣ. Марҳамат шунед. Ман илова карданиам, вобаста ба пешгирии ҳолатҳои ҷалб кардани шаҳрвандони мо аз ҷониби шахсони номуайян, ки ҳоло тафтишот муайян карда истодааст, ва вобаста ба ҳолати ба хориҷи кишвар ба муҳорибаҳои ҷангӣ, муҳорибаҳои мусаллаҳона фиристондани баъзан шаҳрвандони мо, мо тасмим гирифтем, ки як штаб ташкил кунем, гурӯҳи тафтишотӣ фаврӣ созмон диҳем ва дар маҷмӯъ ҳамаи ин ҳолатҳоро мавриди омӯзиш, мавриди таҳлили ҳамаҷониба қарор дода, чораҳои мушаххас оиди боздоштани ҷалбкунии шаҳрвандон ва фиристондани онҳо ба хориҷи кишвар барои иштирок дар ҷангҳои мусаллаҳона дар давлатҳои хориҷ, дар кишварҳои араб чораҳои мушаххас андешем. Мо кӯшиш мекунем, ки Ба ин ҳолатҳо дар оянда роҳ дода нашавад. Масалан, мегӯянд, ки дар ҳамон масҷиди проспект Мираи Москва аз ҳамон ҷо сарчашма аст, ки аз ҳамон ҷо гӯё Мо дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи тасмим гирифтем, ки дар ҳамкорӣ бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Федератсияи Россия низ ин масъалаҳоро баррасӣ намуда, дар куҷое ки набошад, киҳое ки набошанд, ки ба ҳамин кор машғул шудан, ба ҷалби, ба забони русига вербовкаи шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон машғуланд, онҳоро ба хориҷи кишвар мефиристонанд, бо онҳо бояд пешгирии ҳамин ҳолатҳоро дида бароем. Баррасӣ шуда, бо 529 тои онҳо ба маблағи 77 миллион сомонӣ даъвоҳо қонеъ гардиданд. Ин мухтасар оиди фаъолияти мақомоти прокуратура. Ба диққататон ташаккур. Саволҳо бошад, марҳамат. Мамнун шудааст. Аъзои гурӯҳи 24 чанд нафар дар Тоҷикистон боздошт шудааст ва чанд нафар дар хориҷ, чанд нафар ба Тоҷикистон экстрадитсия шуданд, ҷонибдорои ҳамин гурӯҳ? Марҳамат. Чуноне ки аз хабарҳои рӯзи 8 октябри соли 2014 бо ҳалномаи Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон гурӯҳи 24 ном ташкилоти ҷамъиятӣ бинобар паҳн кардани ҳама гуна даъватҳои оммавӣ барои бо роҳи зӯроварӣ забт кардани ҳокимияти давлатӣ расман бо қарори Суди Олӣ ҳамчун ташкилоти экстремистӣ эътироф карда шуд ва бинобар ҳамин дар чӣ ки дар Кодекси ҷиноятӣ омадааст, иштирок Ҳафт нафар тадбир карда шудааст. Аз шумораи озодшудагон 105 нафар маҳкум ҷиноят содир карда. Мумкин аст? Марҳамат. Худаш мустақилона амал мекунад. Ташаккур. Саволи дуюм, марҳамат. Ҳамин маълумотнома ба прокуратураи генералӣ, ба прокуратураи поёнӣ 18 маротиби Роҳи асосӣ асосан падару модар масъулият аст, фарзанд. Ва саволи дуюмам дар робита ба ҷароим дар артиши Тоҷикистон аст ва мавориди худкушӣ. Агар лутфан мегуфтед, дар соли гузашта чӣ қадар мавориди худкушӣ дар артиш рух дод, ки ниҳоди шумо онро дар робита ба он парвандаи ҷиноӣ оғоз кардааст ва чӣ қадар афсарону сарбозон ҷурм содир карданд? Ташаккур. Марҳамат. Мирзоев Хурсамрод, мушовири калони бахши ёрдамчии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ. Оиди саволи шумо, албатта, дар имрӯз дар расонаҳои ахбори умум садоҳо хеле зиёданд дар масъалаи барканории собиқ прокурори генерали Салимзода Шерхон. Гуфтан ҷоиз аст, ки ин ваколати Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аст. Вақте ки агар мо ба муҳтавои конститутсия ва қонуни конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи прокуратураи генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон шинос шавем, прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба муддати 5 сол таъин карда мешавад, албатта, бо розигии Маҷлиси Миллии, Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Яъне ҳамин 5 сола фаъолият кардан собиқ прокурори генералӣ, ин, албатта, ваколати бевоситаи президенти кишвар аст. Метавонистанд ба дуюм муҳлат дигар, лекин президенти кишвар қарор қабул карданд, ки прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон шахси дигар, яъне Раҳмонов Юсуф Ахмедович, таъин карда шавад. Ташаккур. Вобаста ба саволи дуюм. Шумо қаблан мехоҳам қайд намоям, ки мақомоти прокуратураи ҳарбии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо дигар вазорату идораҳои ҳарбӣ баҳри аз байн бурдани ҳодисаҳои худкушӣ ҳамчун яке аз ҳодисаҳои бениҳоят нангин ва ташвишовар дар қувваи мусаллаҳ тамоми чораҳоро меандешанд. Новобаста ба ин, тавре ки умуман новобаста ба ин, ҳама сола дар қувваи мусаллаҳ ин ҳодисаҳо ба қайд гирифта мешаванд. Соли 2014 дар тамоми ҷузътомҳои қувваи мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳодисаҳои худкушӣ назар ба солҳои пешин, бахусус соли 2013, 78% кам ба қайд гирифта шудааст. Ҷавоб ба саволи шумо. Чӣ қадар аст? 78% кам ба қайд гирифта шуд. Ва парвандаҳои ҷиноӣ дар бораи Ҳамаи он ҳодисаҳое, ки содир шуданд, сабабҳои оилавӣ доранд ва ягон парвандаи ҷиноятӣ оғоз нагардидааст. Ман сарпрокурори ҳарбии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Кам шуданд, ҳашт адад кам шуданд. Парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати 56 нафар оғоз, аз онҳо 48 нафар ба суд фиристода шуданд, ду парвандаи ҷиноятӣ қатъ карда шудааст, боқимонда дар моҳи январ ба суд фиристода шуданд. Омилҳо гуногунанд. Дар ин ҷа ҳаст касалиҳои рӯҳӣ, ҳаст муноқишаҳои оилавӣ. Хайд, дигар сабабош, масалан, он чизе, ки дар ахбори умум нависта буданд дар бораи як худкушӣ, ки ба шавҳар доданд, ин нодуруст аст. Сабаби худкушии духтараке, ки дар Хуҷанд худаша ба об партофтааст, вай бародараша ба ҳабс гирифта буданд, ҳукми суд нисбати бародараш баромад, барои ҳамин вай як бори дигарам кӯшиши худкушӣ карда буд, дуюмбора худашро ба дарё партофтааст. Қазияи садамаи нақлиётие, ки бо иштироки собиқ корманди прокуратура Фирӯз Холиқзода, яъне, рух дода буд ва баҳсҳои зиёдам гирди ин буд, ҳукми авфи ӯро бо моддаи 127, яъне, баровардагӣ буданд ва баъдан маълум гардид, ки моддаи 127 ба қонуни авф дохил намешавад. Оё шумо аз ин қазия огаҳӣ доред ва барои, яъне, одилона, яъне, одилона ҳал шудани он ягон чора меандешед? Назорати прокуратура. Нисбати Холиқи Фирӯз танҳо бо моддаи 212, яъне содир намудани садамаи нақлиётӣ аз рӯи эҳтиётӣ ва ирсол карда шудааст парвандаи ҷиноятӣ ва ин категорияи ҷиноятҳо ба зери қонуни авф шомил гарданд ва татбиқ карда шудааст. Дар он моддаи 127 ҷой надошт. Кадом модда? 212. Мешавад, ки аз ҷониби ӯ ҳам ба ҷиноятҳои, бигем, беэҳтиётӣ роҳ дода шавад ва он қадар бояд мавриди сенсатсия қарор нагирад. Хай, шудааст ҳодиса, тафтиш карда истодаистам, мебинам гуноҳш ба қадре, ки ба кадом моддаи парвандаи ҷиноятӣ рост меояд, бояд дида баромада қарори дахлдор қабул мекунам. Но вай агар амнистия шавад, мо маҷбур карда наметавонем прокурори ноҳияро, воҳиди сохтории прокуратураро, ки не, ҳамин бояд амнистия нашавад, афв нашавад, ҳамин бояд ба суд фиристода шавад. Муҳтарам прокурор, ин парвандаи ҷиноятӣ дар суди ноҳияи Рӯдакӣ татбиқи афв ҳанӯз қабул шудааст. Мо парвандаро ба суд фиристодем. Аллакай суд фиристода шудааст. Суд Сино. Тағйироти ҷиддӣ мешавад ё на? Зеро ки он тартиботе, ки бо мувофиқи ҳамон фармони ҷаноби олӣ буд, хеле мувофиқ буд. Халқ кадом вақте ки мехост, омада қабул мекард ва хеле чизҳои хубам дошт. Вало чӣ дигаргуние шояд шавад дар ин хусус мехостам. Дуюм, мехостам ба муаммои хеле ҷиддитар таваҷҷӯҳ кунем. Ҳамин 715 нафар шахсони мансабдор барои ки ҳамон мардума дархостшон иҷро накарданд, аз ҷониби мақомоти прокуратура ба чиз кашида шуданд, ба ҷавобгарии ҷиноятӣ. Оё ҳамин аввал мехостам шарҳ диҳам, ки чӣ хел инҷа ҷиноятҳо аст ва оё ҳамин боиси изтироб нест, ки ҳамин мардум ё маърифати ҳуқуқӣ надоранд, ё вазифаашонро намедонанд ва чӣ бояд кард? Ин хеле зиёд аст ба фикри ман, 715 нафар мансабдорон. Дуюм. Вобаста ба саволи шумо нисбати он нафароне, ки сари вақт муроҷиатҳои шаҳрвандонро баррасӣ накарда, нисбатшон парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Бояд мо аз хотир набарорем, ки ин принсип, принсипи конститутсионӣ, ҳимояи ҳуқуқи озодии инсон ва вазифаи муқаддастарини прокуратура таъмини риояи ҳуқуқу озодии инсон, шаҳрванд. Ва аз ҳамин нуқтаи назар Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиатҳои шаҳрвандон ин зери назорати доимии кормандони мақомоти прокуратура қарор дорад. Ба доди онон нарасиданд, он нафароне ки ба ин қонуншиканӣ роҳ доданд, ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Ин ҳама сола ҳаст аст. Дар ҳақиқат, соли гузашта дар натиҷаи санҷишҳои прокурорӣ 715 парвандаи ҷиноятӣ нисбати нафароне ки талаботи ҳамин қонунро вайрон карданд, парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз, мавриди тафтиш қарор дода шуданд. Ҳар як парвандаи ҷиноятӣ ба саҳми ҳамон коллективе ки вай фаъолият дорад расонда шудааст, то ки пеши роҳи ҳамин қонуншиканӣ гирифта шавад. Ташаккур. Вобаста ба қисми яки саволи шумо, ҳар як корманди прокуратура, хоб, нақшаву ниятҳои худро дорад вобаста ба беҳтар намудани фаъолияти кор. Прокурори генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ ҳамчунин. Ман кӯшиш мекунам, ки назорати прокурорӣ дар ҳама самтҳои назоратӣ боз ҳам пурзуртар карда шавад. Вобаста ба дигаргуниҳое ки мешаванд, чӣ дигаргуниҳое мешаванд, шумо албатта хабардор мешавед. Хоб, марҳамат, боз ки савол се. Такя задан ба ин курсии калидии Тоҷикистон табрик мегӯям. Адолати Мирзо ҳастам аз рӯзномаи Миллат. Камтар тарафтар. Ман мехостам, ки аввал як пешниҳод кунем, ки дар пайравӣ ба муҳтарам раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон номгузории хеле аз мансабдорои Тоҷикистон ба таври суннатӣ ва миллӣ баргардонда шуд ва хуб мешуд, ки шумо аввалин коре ки иқдом мекардем, ба ҳамин номи прокуратураи генералӣ бо забони тоҷикӣ ба додситонии кул табдил дода мешид. Агар пешниҳод кунед, ман фикр мекунам, бисёр кори хуб мешавад. Ва дуввум пешниҳоди ман ин аст, ки шумо агар маркази матбуотиитонро бештар фаъол кунед, чун мубориза бо ҷинояткорӣ кори якдаст нест. Ман фикр мекунам, ки агар кори мақомоти назоратӣ ҳамроҳи расонаҳои хабарӣ бештар бошад, мубориза бурдан бо ҷинояткорӣ осонтар аст. Ва то ҷое ки инҷо меомадам, назарсанҷиҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ буд, ман назар кардам, бештар атрофи номи шумо бо хушномӣ ном бурда мешуд, ки шумо воқеан як мутахассиси хуб дар соҳа ҳастед. Вале аз пешинае ки мақомоти пешинае ки ба ин курсӣ такя зада буданд, мо огоҳ ҳастем, ки ба хушномӣ аз инҷа нарафта буданд. Оё барои шумо қабул кардани ин курсӣ бо ҳамаи мушкилоташ кори осон буд? Вобаста ба саволи шумо, ҳамкории матбуот, марҳамат, Маҳмудзода. Вобаста ба қисми охирони саволи шумо, ман хизматчии давлат ҳастам, ман солдат ҳастам. Ба кадом вазифае ки таъин накунам, ҷаноби олӣ ба кадом вазифае ки таъин накунам, ман кӯшиш мекунам, ки якбор дигар такрорам шавад, ба боварии онҳо сазовор бошам ва ман ягон хел танқисиро ҳис намекунам. Хоб, боз кадом савол? Мутаассифона, вақт як соат муқаррар карда шуда. Дилаи ҷиноятӣ шуда мешавад ё не? Ҳам мансабдорои маъруфи Тоҷикистон. Дақиқтар кунед саволатона. Дар ҳамаи расонаҳо ҳамин гап. Пенсияҳое ки инвалидности баланд. 5600 нафар. Ман ҷавоб медиҳам ба саволи шумо. Супориши ҷаноби олӣ ҳаст, президенти мамлакат, вобаста ба санҷиши ин ҳолатҳо. Албатта, прокуратураи генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҳолатҳоро санҷида мебарояд. Хоб, ин супориш ба дигар мақомот ҳам дода шудааст, мо санҷида мебароем. Якчанд Якчанд мансабдорони маъруфи Тоҷикистон дар инҷо ному фамилияшон меравад. Оё шумо дар амалҳои мансабдоро ҷиноят? Ман алоҳида истода намегузарам, мо месанҷем, мебинем. Барои ки бисёр вақт ҳамин чизо ошкор мешавад, нисбати ягон кас мо намешавем, ки ягон ҷазошон доданд, ягоншон карданд. 27 миллион маблағи. Пас ҳами шумо мерасонем, марҳамат, чинед барои.